Салом алейкум бародарон. Як хуш омадед ба канали ман Ибни Сино. Марҳамат кард дурои подписатсия кунед. Касоне ки подписатсия кардагӣ нестанд, дурои подписатсия кунед. Ин ман ҳастам духтур Беҳрӯз Маҳмаҷонов. Ин мена барои тобати ту. Ин мена барои тобати ҳастам. дар даст ман қарор дорам бародармон Алишерҷон ки бемор буданд, муддати хеле буд бемор буданд ва аз бемории бенингӣ танқисӣ мекарданд, вале ба беморхона муроҷиат кардагӣ буданд. Аз сабаби пули калон беморхона мисол пули калон гирифтагӣ буд, мисол розӣ шудагӣ набуд. Вале ба назди ман омад, тавбат кардем, тавбатҳоро гирифт. Имрӯз рӯзи охирон аст. Вале мо суҳбат кардем, ҳамсуҳбат шудем. Вақте ки ман гуфтам Алишерҷон биёй як видео мекунем ба ҳамин бародарон. Ва гуфт чӣ хеле видео мекунем? Гуфтам ки видео мекунем, мақсад инами ман иқтидом дорам, мақсад бояд ҷову макон дорам барои як балисачак шудан клиника мегӯяд. Ҳами ягон ҷо шудан барои бародарон қабул кардам ва тобат кардам. Вале ман ҷабо услуби хуб мондаги мақсад 5000 билет 2000 ба 2000 ту метавонӣ тобати бепул. Тобати бепул. Ҳама ҷои шумо медонед ки тами вақте ки духтур да медоред барои консултатсия 2000 ай 2000 боло сар мешавад. Агар кандидат ё доцент ё профессор ки бошад, баъд сенора бо хиста рафтан мегирад. Агар мо чӣ кори кунем накунем, шумо бояд донед ки дар ин давру замон мо беморем, мо инсонем, мо бемор мешавем ва ҷароҳатҳо гирифтор мешавем. Бояд ин корро кард. Бояд ин корро кард. На аз он ки ман мақсад барои ки мақсад ман духтур ҳастам, шумо биё тобат кунед. Не. Барои мошин бошад мастер дар корад, барои инсон бошад духтур дар корад. Ҳама вақт, дар ҳама давру замон. Бародарҷон дар ҳамин иқдоми гирифтагӣ ман чӣ мегӯям? Мақсад 2000 ту медоред дар ин балиса тобат мекунед. Балисачаке ки ман месозам барои подписчикҳо, барои бародарони муҷиб тоҷики хидмат. Дастгиришон мекунем, мақсад 2000 ту мети 5 рӯз 6 рӯз тобат мекунем мерай. Мақсад тобата бояд тобат дорам. Мақсад як билет ба ту ман метиҳам, ятагаш ба худ мегирам ва навис мекунем ки мақсад киҳо пул пардохтан, киҳоро мо дастгирӣ кардан дар кора. Вале новобаста ба ин мо падаркоҳо мемонем. Ҳамчун як конкурсак мемонем, розе гӯш мекунем. Дар ҳамин конкурсҳо бисёр хела тӯҳфаҳое ки мақсад шуморо ҷалбкунанда бошад, мисол шумо розӣ бошед. ҳало он ки дигар роз ки мемонад, мо бояд зданияно бардорем як байсаро букушем ки хеле ҷоҳози давру замон ҳама соҳибкорӣ шудаги. Албатта ки шояд ки ман бародарои азиз, ман бо шумо такя мекунем, шумо ба ман такя кунед, иншоалло дастгирӣ кунед. Духтурҳо ҳастанд, дар тамоми соҳаҳо духтур ҳастанд. Мақсад мехоҳам ки қати ман бародаро кор кунам. хай ман ойлик метавонам, всеравно ойлик мисол кор мекунем. Барои хотири шумо ман кор кардам. Дар куҷое мере ҳиҷома, дигар массаж, дигар чизо, ин чизо барои шумо бепул мекунам. Ва 2000 то дигар пул намеспорам. Пул спорда буги боши 2000 будон ки дигар пул намеспорӣ. Пеши ман меёй, ман уже худам назари ман мегзарӣ, пул дигар намеспорӣ. Вале дигар беморро уже аллакай вақти буҷети мо калон шавад, уже аллакай дигар операсионро, дигар чизро ман худам ёрдам кардан мекунам, дастгирӣ мекунам. ғарза операсияи дил, ғарза операсияи стунура, майна ҳастад, дигар тамоми операсияро ки ҳаст, ман иншоалло кардан метавонам ва гуфта метавонам ки уже аллакай духтури дараҷаи олӣ ҳастем. Метавонам кардан иншоалло. Ман намегӯям ки ман крутой ҳастам, вале то ҷое ки кардам, дидам метавонам. Бале. Чӣ гуфтани ҳасти ба ҳамин бародаро ки мақсад салом бозам саломи худро ба воситаи канали бародар доктор Беҳрӯз мерасонам ба ҳаматон. чӣ хеле ки гуфтам, подписатсия кунед, лайк кунед, поделитсия кунед то дигаро ин иқдоме ки доктор пеш гирифтааст бохабар шаванд, дер намонанд. баъд чӣ хеле ки мегӯянд нафаҳмидам нагӯед, нашунидам нагӯед. Барадор азиз, чӣ хеле ки мо тӯли як ҳафта зиёдтар 10 рӯз мо бемор будем, муроҷиат кардем. дар пеш чандин духтурои бегона муроҷиат кардем, аз сабаби ки мақсад духтурои худмон беҳад бисёранд, ҳама сода худоро шукр духтурои тоҷико ҳастанд. аз сабаби ки мо аҳамият наметем ё ки номерошон намеёбем, намедонем, баъдан хеле ба ин мушкилот дучор мешем. моро вай кардан як қабул кардани амо барои як назначение бигем, барои тавсия додан 2000 боло то 5-6 ҳазора
пешниҳод мекардем бо чанд хел соҳое ки баланд. ҳам маблаға ман надоштам. мақсад ман метонистам ки ҳам маблаға дорум. мақсад барои як консултатсия пеши ҳамаидро мара як совет методам, як дорухат менависам, ба ҳамин кори хирис гуфти гапу тамом. бо мақсад доруша хар банисада агар хоб кунӣ пули баниса метӣ, доруша мехарӣ, укол мекунад, бинӣ ки дар як сутка чанд ҳазор мешавад. хутон як бор касоне ки дар ҳамин баниса кор ғалтидагӣ чизҳоро нағз медонад, бояд дарк кунад. чӣ хеле ки мо хати дар охири тавбат мо мақсад қати доктор ҳамсуҳбат шудем, як эълон пешниҳод кардан, рози гап ба ман хеле писанд омад ва дигароро намедонам. не ки агар ба фикри ақидаи ман агар шумо розӣ бошен, чӣ хел мегӯяд дар комментария нависен. мада бисёр ҳамин фикри доктор бисёр маъқул шуд. чӣ мақсад фикр чӣ, иқдом гирифта чӣ. бародармон доктор мехоҳад ки як клиника алоҳидагӣ мақсад барои қабул кардани беморон ва барои худ сохтмонӣ кунад. ҳарчанде ки пасандоз дошта бошам, барои пасандоз мақсад барои сохтани ҳамон сохтмон ҳозир медонем ки ҳама чӣ қимат шудаги норасиёи камбудош беҳад бисёр аст. хоб бо доран мақсад как бигӯем спонсорро мисол дастгир кунандао. ба ҳар ҳол бо агар ҳарчанде ки спонсор дошта бошаам ёрдамам ки кунанд, вақте ки ман агар шахсан 2000-5000 билет мондааст, бо барои ранги конкурс, ки конкурс ҳисоб намекунем, чунки ба ҷайби шахси худ намеравад, бояд барои сохтмон кардан. ту медонӣ ки 2000 ту ё ки умуман мо мардум простатит мешем, ба 2000 ту медонӣ простатита биё тобат кунӣ наҷима, ё ки геморрой дошта геморрой тобат кунӣ, ё гурдоото тобат кунӣ. ин чизое аст ки дар одамизод реалне ҳаст, ҳақиқӣ аст. аз ин мо гирифта наметонем. бале 2000 смешное гуфти гапирусо. бидоре дар комментария бинависед илтимос, касоне ки розӣ ҳастанд бидоре видеоро тамошо кунед, дар комментария бинависед. ман намедонам бародари моҷир чӣ дигар предлагат кунед. ман мехоҳам ки дар канса фикри ақидаи худ бо фикри доктор Берӯз як карда, мақсад шумо оддитар карда фаҳмонам. 5000 билет мондааст. 5000 барои 5 билет ҳам 5000 одамда, яъне ки рақами барои қабули худ 5000 мондааст. бар дадруи 5000 бо тӯҳфаҳо шули пешниҳод, просто акмад дар пешниҳод кардан. мо мехоҳем ки ҳозир фикри ақидаи шуморо фаҳмем. агар ки вақте ки шумоҳо агар масалан чанд лайк бисёр просмотр бисёртар гирав, мардум розигира ки дод, ҳамин чиза ҳатман пешкаш карда мешавад. вале бародарони азиз, ман як сол пеш дета ман гуфтагӣ будам ки ман клиника мекушам, вайса мекушам, мақсад просмотр хеле бениҳоят бисёр гирифтагӣ буд. хай дуромадаги дастгир кардагӣ будам, мисол тамошо кардагӣ будам. вале бародаро, ин дафъа уҷи аллакай видеоэфирро ман пеш мебарам. дар тиктокам, дар ютубам илтимос дурин дастгир кунед. худат метавонӣ ки тобат. агар худат ки бемор нашавӣ, дигар бародартай, додартай, апатай, хоҳартай, ҳон кас меяд тобат мекунад. иншоалло ҳамин ман кӯшиш мекунам ки дастгирие кунам ки мақсад то абад ҳамин хизмати ман дар шумо бимонад. ин 2000 ҳамчун хайри ҷория мешавад, ҳам хайри ҷория мешавад, ҳам тобати бепул дорӣ, бо ҳам стоматология мекушам. барои стоматология мисол нарх навош ба дигарон мисол 5-6 ҳазор не, мумкин ё 800 рубл, мумкин 500 рубл як қабулиш да мисол корша буд кардан. шумо аллакай медонед ки барои чӣ, барои оне ки мақсад дар ҳамин бемориҳои гузаранда бисёр ҳастанд. мо барои қара чизо наразе ки истифода мебарем, ҳамон пуле ки шумо метиҳед бояд дар ҳаваи расош мегиред. бародаро, ин чизо шӯқӣ нестанд. уҷа аллакай мо ҳамон калон ҳастем, ҳамон бемор мешавем, фарзандонмо бемор мешаванд, худмо бемор мешавем, модаронмо бемор мешаванд. ҳама дар моҳими дар як рӯз ман агар мақсад телефоната просто партом, дар телефони ман ҳамин хел сообщение мебиёяд ки бовар кунед ногуфтанист. ман намедонистам ки то ин дараҷаро мардум бемор ҳастанд. уҷа аллакай тамоми одамизод метавонад бемор шавад. кӣ метавонед гуфта ки бемории коронавирус мебиёяд? ҳеҷ кас наметавонед. барои қара бародаро, хай дастгирӣ кунед. уҷа минутам тамом мешавад, уҷа чанд секунди дигар мондаги. хай бародаро, чӣ хеле ки гуфтем, вобаста ай шумо ай билета харидорӣ мекунем, нархи билет 2000 харидорӣ мекунем. иншоалло бо дар ин поён рақамҳои доктор Берӯза мемонем, карташа мемонем, харидорӣ мекунем. иншоалло бо далши 2000 нархи билет 2000 хизматрасонӣ ройгон. дигар ту пул наметӣ, кам буде ки миёд. касоне ки яке агар ай ба бозиш агар бо як чи дигар ногуфта намонам дар
касоне ки билета харидорӣ мекунанд, бо диққат гӯш кунед бародари азиз. Касоне ки билета харидорӣ мекунанд, ягон туҳфа мемонад. Ҳоле мо пешниҳод кардагӣ нестем. Ин фикри ақи шумо дара бо фикр накунед ки дар комментариҳо бинависед ки қиморбозира конкурса сар кардан. Конкурс не, ин як хайри ҷория. Ягон ҷода об мебурӣ, кӯпрук месозӣ, балинса месозӣ, мактаб месозӣ, то рӯзе ки мақсад ҳастӣ савобшон мерасад. То қиёмат ҳам мақсад то рӯзе ки балинса кор мекард дар номаи амалоти савобатш мерасад. Ба ҳамин хотир ин беморхона ҳай. Ин просто ака барои як рӯҳбаланд кардан, барое ки мақсад чӣ гӯм ҳавасмандгардонӣ. Мега ки ман ягон тӯҳфаҳои ночизам ки бошад, тӯҳфаҳои майда мемонам. Просто мардам ҳамин чиза харидорӣ карда, беҳамо ҳам ҳастанд инсоное ки мақсад барои хайри ҷони худ 2000 не 5000 метиҳад, мақсад мегира як билет ду билет, худо шифои комилиш бида, бо як каси дигар тавсияш метиҳад. Мақсад дид ки ман бародари вайм, рафиқи вайм, мисол билет шамата метиҳад, мега бра айно ман мақсад ина билет дар ҷо номнавис кунам. Чӣ гуфтанем бародар, гапа дароз намекунам. Касоне ки билет тӯҳфа мисол бурд мекунанд, ягон телефон мақсад ягон чиз бурд мекунанд, хизматрасонӣ, яъне ки мақсад дандон канӣ, ё ки мақсад ягон инаи чӣ хел бо духтур худаш медонад коро ки духтурияй, ҳамон чизҳоро ҳатман кардан дар кор, ё 50% мақсад дандон ясм боша 500 рубл мекунад, 500 рубл 250. Касоне ки бурд кардагӣ нестанд, касоне ки бурд карда барои роҳ афтода нашаванд, хизматрасонӣ куллан ройгон хизматрасонӣ барои ябора не нафсе гида касоне ки нафсе гида дар онҷо номаш ҳаст. Каранги нагӯё ки дар номи амол даст кадом вақте муроҷиат кардӣ, иншоалло дар номи фамилия даст хизмат расондагӣ. номери телефона дар описание мемонед. Дар описание телефоншон мемонад. Метавонед ки занг занем, хата болон берӯз маҳамаҷониш мебурад. Бале. Албатта ки та фикр накӣ ки мақсад 2000 ту ҷо ҳеҷ ҷо намеравад. 2000 ту барои худат бепул мешавад. Умуман ки ҳамин хизматрасонӣ дар ҳама ҷоҳо ба пуле. Ира фаромӯш накунед. Лекин ман бепул мекунам барои шумо, барои 2000. Лекин 2000 ту метавонад ки якчанд бародаронро дастгирӣ кунад. Мақсад беморонро мисол дастгирӣ кунад. Бале. Барои қабули беморо, барои қабули беморхона кушоданӣ нияташ ҳамин хел. Хуб. ин фикри ақидаи доктор Беҳрӯз буд. Бародари азиз, худо ҳаматона нигаҳбон бошад. Саломат бошед. Хайна бошам мекунем. Комментариҳоро ҷудат мекунед. Чӣ хели комментариҳо? Шумо барои хизматотон ташаккур мегӯм. Саломат бошед. Агар ҳозир ма мақсад шумо намешидену мисол бародарои мисол духтурам хеле зиёдан ба забони тоҷика меза хеле хирсанду дигарон мешидан, мумкин ҳамин беморӣ ма таги 50-60 ҳазор расход мешуд. раҳпулӣ, хариши дору, укол, хизматрасониш. Саломат бошед. Худо ҳаматона нигаҳбон бошад. Дар YouTube мебинед